дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Антонио Гутерриш баъди ҷангҳои шадид дар Паншер, ки гуфта мешавад ҳавопаймоҳои бесарнишини артиши Покистон қароргоҳи нерӯҳои ҷабҳаи муқовимати миллӣ дар Паншерро бомбаборон кардаанд, хоҳони поён ёфтани хушунат дар ин кишвар шудааст. Дар ин изҳорот, ки гурӯҳи телеграми Тулуньюз нашр кардааст, Гутерриш ҳамчунин хоҳони риояти амният ва ҳуқуқи ҳамаи афғонҳо ва пойбандӣ ба таъаҳудоти байналмилалии Афғонистон, аз ҷумла тамоми муқовиматномаҳои байналмилалӣ ки тарафи он аст, шудааст. Вокуниши дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид дар ҳолест, ки пештар роҳбари ҷабҳаи муқовимати миллии Паншер Аҳмад Масъуд аз ҷомеаи ҷаҳонӣ, аз ҷумла аз созмонҳо ва ташкилотҳои байналмилалӣ, инчунин аз давлатҳои алоҳида даъват ба амал оварда буд, ки аз ин фоҷиаи зидди башарӣ дар Афғонистон ҷилавгирӣ намоянд ва бетараф набошанд, вале ин ҳама муроҷиатҳо бенатиҷа анҷом ёфт. Ёдовар мешавем, ки дар ҳоли ҳозир Паншер ягона вилоят ва минтақае дар Афғонистон аст, ки таҳти контроли Толибон нест. Ҷабҳаи муқовиматро дар Паншер Аҳмад Масъуд роҳбарӣ мекунад.